ба дасти идораи пойгоҳи хабарии бомдод рӯзи 11 октябри соли 2023 видеои муноқишаи ронандаи як мусофирбари тамғаи Мерседес Спринтер бо кондуктор ё пулчинаки хатсайри рақами 54-ро фиристоданд. Ба гуфтаи шоҳидони ҳодиса, ин муноқиша рӯзи 11 октябр соли 2023 тақрибан соати 2:33 дақиқа дар истгоҳи маъруф ба номи Чойхона дар ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ рух додааст. Шоҳидон мегӯянд ронандаи Спринтер ки тавре маълум шуд бо рақамҳои қалбакӣ яъне ғайриқонунӣ дар хатсайри рақами 46 ба мусофиркашонӣ машғул буд. ба кондуктори хатсайри рақами 45 ҳамла намуда, ӯро латукуб карда ва сару бинияшро зада хунолуд кард. дар видеои фиристодашуда ҷабрдида бо сару рӯи хунолуд дида мешавад, вале ронандаи Спринтер кӯшиш мекунад ки худро дар ин муноқиша ҳақ барорад. сабаби муноқиша шарҳ дода нашудааст, вале дар навор дида мешавад ки яке аз шоҳидон ронандаи Спринтерро мазаммат мекунад ки ба болои ғайриқонунӣ дар ин хатсайр мусофир кашонданаш боз даст ба зӯроварӣ задааст. муаллифони навор аз мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мехоҳанд ки ба ин қазия расидагӣ карда нисбат ба гунаҳгор чораҳои қонунӣ биандешанд ва ҳақро ба ҳақдор бирасонанд.